Ассалому алайкум дӯстони азиз. Ман сар як видео мондабудам дар бораи конкурс ва як шахс дар оҷа гирияу нола дорад ки ман билет харидам дар 100,000 маро фреб кардан, фан кардан ва онҳое ки чи калон доранд дар каналошон бимонанд, то ки ҳамун сумми маро баргардонанд. Ман он видеоро ба хотири он намондам ки барои кӯмак шавад. Ман он видеоро ба хотири он мондам ки барои мову шумо як таълиме шавад. Ман он видеоро ба хотири он мондам ки барои онҳое ки билет мехарен таълим шаваду чашмошон боз шавад ки бинад ки ҳақиқатан ҳамин фиреб будааст. Бинанд ки субҳаналлоҳ ҳамин 100,000 дам бихарӣ ки бой медодай, 100,000 дам бихарӣ бой медодай. Оқибати ҳаром, фан, фиреб ҳамин будааст. ба ҳамин хотир хоҳиш мекунам аз ҳар яктаи шумо. Ман ба конкурскуно кор надорам. Онҳое ки билет мехарӣ ба онҳо кор дорам. Нахарем билет. Аз Аллоҳ битарсем. Субҳаналлоҳ, бинед ки оқибаташ ҳаром, фиреб бой додам.